бинандагони ютуб канали газетаи мардумии СССР. Саидмуродов Дилшод ё худ Дилшоди СБ красавчики муҷрими асосии рабудашавӣ ва қатли бонкири маъруф Шӯҳрат Исматуллоев дар Россия боздошт ва ба Душанбе оварда шуд. Чоҳкан зери чоҳ. Офарин бар мақомоти қудратӣ барои кори мушикофонаашон. Офарин. Дилшод красавчик кист? Саидмуродов Дилшод Ҳусейнович санаи тавлидаш 4 июни соли 1984 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Алишери Навоӣ, бинои 5-8, ҳуҷраи 1, миллаташ тоҷик, маълумоташ олӣ, оиладор, соҳиби 1 фарзанд. Номбурда соли 2001 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ноҳияи Исмоил Сомонӣ шаҳри Душанберо хатм намуда ба факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия дар шаҳри Санкт-Петербург дохил шуда, соли 2006 донишгоҳи мазкурро бо ихтисоси ҳуқуқшинос хатм намудааст. Пас аз хатми донишгоҳ муддати 1 сол бо сабаби пайдо намудани ҷойи кор дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Федератсияи Россия дар шаҳри Санкт-Петербург истиқомат намудааст. соли 2007 ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргашта ба сафи мақомоти корҳои дохилӣ дохил шудааст. аз моҳи октябри соли 2007 то соли 2008 дар вазифаи ваколатдори оперативии шуъбаи мубориза бар зидди хариду фурӯши одамони раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият кардааст. солҳои 2008 вазифаи ишғолнамудашро иваз намуда аз раёсати мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккил ба раёсати оперативии ВКД ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта дар вазифаи ваколатдори оперативӣ ба кор рафтааст. худи ҳамон сол боз аз раёсати оперативии ҷустуҷӯӣ ба раёсати амнияти дохилии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурӣ гузашта дар вазифаи нозир то соли 2010 кору фаъолият намудааст. соли 2010 аз сафи мақомоти корҳои дохилӣ озод карда шуда 4 сол ба баъд, яъне дар соли 2014 дар мақомоти прокуратура ба кор даромада як муддати кӯтоҳ дар вазифаи мутахассис кибернетики прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намуда дар он ҷо низ аз сафи мақомот озод карда шудааст. баъди озод гардидан аз сафи мақомоти прокуратура дар соли 2016 ба сафи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсия дохил шуда як муддати кӯтоҳ дар он ҷо кору фаъолият намудааст. рутбаи ҳарбияш капитани адлия мебошад. яъне ин шахс дар 3 вазорати калидии кишвар, Вазорати корҳои дохилӣ, прокуратураи генералӣ ва агентии коррупсия кору фаъолият мекард. чунинҳоро оборотен в погонах меноманд. пас аз содир намудани ҷиноят дар ҳайати гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ санаи 25 июни соли 2023 ви ба сибзали фурудгоҳи байналмилалӣ зиёд ба самти Хуҷанду Душанбе рафтуомади зиёд мекардааст. хеле забондон будааст, хеле даст ба хайр ва дар тарабхонаҳои шаҳр ҳам бо баъзе ашхоси намоён шинохези зиёде ҳам доштааст. хотирас мешавем Шӯҳрат Исматуллоев бонкири шинохташуда, муовини раиси Орионбонк, ҷавонмарди асил, сахӣ ва ҳомии варзишкарон, дӯсти газетаи мардумии СССР шоми 23 июн аз наздикии хонаш рабуда шуда буд. дар хабари расмӣ ҳам навиштанд ки 23 июни соли 2023 соати 20 дар кӯчаи Закариёи розии шаҳри Душанбе Саидмуродов бо аъзои дигари гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ Ашуров Рустам Каримович дар Молдавия кушта шуд. мо шумо медонем Хуҷаев Шоҳрух Хоҷаматович, Ахмедов Акбар Акрамович ки дар ҷустуҷӯ қарор доранд ва дигарон аз фурсати муносиб истифода бурда Исматуллоев Шӯҳратро зурранд ба автомошинаи тамғои Hyundai Sonata рақами қайди давлатиаш 0197M01 рангаш сиёҳ савор намуда ба самти деҳаи Шодоб 1 воқеъ дар ҷамоати деҳоти Чорбог ноҳияи Вардор бурданд. онҳо шаҳрванд Исматуллоевро то соати 3
рӯзи 24 июн дар яке аз хонаҳои деҳаи номбурда бо истифода аз қувваи ҷисмонӣ, электрошокер, автофен ва дигар таҷҳизотҳо таҳти шиканҷа қарор дода ба қатл расонида буданд. баъдан гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ бо мақсади пинҳон намудани изи ҷиноят дар километри 100 шоҳроҳи ҷӯшанбе ҷаноқ ҷасади исматуллоев ва автомошини тамғаи хундаи санъатаро ба дарёи Зарафшон партофтанд. худи ҳамон рӯз ҷинояткорон Саидмуродов ва Аҳмадов ба Федератсияи Россия, Хуҷаев ба Ҷумҳурии Туркия ва Ашуров ба Ҷумҳурии Туркия ва Симеон ба Ҷумҳурии Молдова фирор намудааст ки аз тақдири ахирӣ мо шумо бо хабар ҳастем. ин тариқ муҷрими асосӣ дар куштори бонкири маъруф Шӯҳрат Исматуллоев, яъне Дилшод СП ё Дилшоди Красавчик, аз ҷониби ниҳодҳои қудратии кишвар дастгир ва ба Душанбе оварда шуд. мо идомаи қазияро пайгирӣ хоҳем кард.